маркази ташхиси тибби додгоҳии вилояти хатлон сабаби садама бо иштироки Иззатулло Шамсуллозода муфаттиши пешини доистонии ноҳияи Хобалингро ки боиси ҳалокати 2 нафар шуд айби техникӣ гуфт. Аз ин рӯ ин ҳолатро ҳоло доистонии кул зери тафтиши худ гирифтааст. ва як бор додагия бо фатои генерали иловагӣ бо таъин кард ки ҳамира холисона бинам бароян агар ки бошад инҷа бо гуноҳи муфаттиши прокуратура исмаш парванда гирифта мекунад. ماست بدست بکنم نه این خیلی نبود برای که من جای حادثه را من خودم شخصا رفته تاکید کنم امروز در از نظر جای سامان اشتراک کردم ماست نبودم. манбаъ афзуд ки тафтишоти ин ҳодисаро доистонии вилоят оғоз карда ва баъди фавти қурбонии дуввум доистонии кул тафтиши онро бар дӯш гирифтааст. дар ҳоли ҳозир Иззатулло Шамсуллозода аз кор озод карда шуда дар ихтиёри кадрҳо гузошта шудааст. худи Иззатулло Шамсуллозода барои шарҳи ин ҳодиса дастрас набуд. ин садама шаби 14 июл дар шоҳрои деҳаи меҳнатободи ҷамоати ноҳияи Восеъ рух дод ва ба гуфтаи манобеъ Иззатулло Шамсуллозода ҳангоми ҳаракат аз самти Данғара ба сӯи Хобалинг Рамазон Асламови 33 сола ва Фатҳулло Расулови 25 соларо зер кардааст. бар асари ин садама Рамазон Асламов дар бемористон ва Фатҳулло Расулов 3 рӯзи баъд ҷон доданд. гуфта мешавад ки ҳарду қурбонии ин ҳодиса ҳини вуқӯи садама таҳти таъсири машрубот буданд.